духтарои азиз, инҷо ман полдник омода карда истодам. Барои полдник оладьи тайёр кардам. Инҷо тарбуз аллакай Малика буридааст. Тарбуз кати оладьи мехӯранд бачаҳо барои полдник. Оладьиро бошад духтаро, агар барои шумо писанд омада бошад ҳамин хел оладьи, беҳад оладьиҳои ман болаззат мебиёяд духтаро. Рецепташ ҳаст дар канали мо. Инҷо тақрибан 1.5 литр ҷурғоте ки ман худам тайёр мекунам. Монанди сметана мешавад мазаш. Баъдан 2 дона тухм, тақрибан 100 миллиграмм равғани растанӣ, камтарак шакар бисёр намекунам, барои он ки вареникати бачаҳо мехӯранд, ё ҷем ё ки вареникати мехӯранд. Баъд оладьиҳоро калонтар мекунам духтаро, барои тезтар тайёр шуданаш. Ана ин бинед, беҳад аҷоиб буд омад. ҳозир бачаҳо душ карда баромадан, акнун полдник мекунанд. ҳозир 20 дақиқа пас тайёр мешавад оладьиҳо. Ҳамин хел беравған, ҳамин хел хамира мемонам, ҳамин хел дар сковородка ва тайёр мешавад. ана духтарои азиз, ана ҳамин хел кришкае мепӯшам, то ки қабатҳояш пухтагӣ биёяд. Ана ҳозир ман шуморо як каша нишон медиҳам. ана духтаро, бинед чӣ қадр пухтагӣ. модарони азиз, инҷо ман барои фарзандонам картаи Тинькофф заказ кардам. истифода бурдани ин карта барои кӯдак бениҳоят қулай аст. модарони азиз, метавонед приложение Тинькоффа дар телефонатон скачат кунед ва пурра контрол кунед кӯдакатона ки ба куҷо пул расход кард, яъне дар куҷо чӣ харидорӣ кард. бо воситаи приложение Тинькофф метавонед заказ кунед. аз 6 сола то 14 сола метавонад дастрас намояд. инҷо ман барои паго фарш мегирам ва мурғ мегирам ва мекунем шӯрбо мекунем. яхдони ман без порядка духтарои азиз. насиб бошад рӯзои наздик ба порядка мекунам. чизаш беҳад бисёр шудагӣ, бояд ҳамаша сортировка кунам. рӯзои наздик ба сортировка мекунам ва ҳатман барои шумо умедворам ки як мотиватсия мешавад, ҳам барои шумо, ҳам барои худам. баъдан духтаро ман нонро ҳам ана мехел реза мекунам, дар яхдон мемонам. 2 рӯз истад уже нон ҳамихел вай мешавад, вайрон мешавад. барои ҳамин фарш мегирам духтаро, фарш мегирам, паго самбуса тайёр мекунам. бисёр рецепти як осонак кати хамири слоёны кати тез тайёр мекунам. байни ним соат ба тайёр мешавад ва шӯрбо мешавад. паго пешакӣ бояд ҳамаша ман аз яхдон гирам. инҷа духтаро ҳозир яктои дигар мурғ мегирам. масъалаи мурғ ба духтаро пурсидагӣ будед ки мо аз куҷо гӯшта харидорӣ мекунем. духтарои азиз, мо гӯшта мо албатта магазини ҳалол надорем. шаҳри мо беҳад шаҳри майда гуфтагӣ будам. магазини ҳалол надорем. ба хотири ҳамин мо аз деревня, аз қазоқҳо, аз татарҳо заказ мекунем. гӯшта барои мо мекушанд, тайёр мекунанд. мурға бошад аз деревняи ҳамсоя ман 3 то мурғ гирифтам. ҳар 1 килои мурғ 3.5-4 килоги. хулоса 3 та мурғ 10 кило шуд. ана мехел тақсим мекунам, партсион мекунам, яхдонба мемонам. чеченҳо ҳамин мурғ парвариш мекунанд, як деревняи ҳамсоя бар. хайва ё мусулмон ҳастанд, аз мусулмонҳо хулоса харидорӣ мекунем. 2 та курта заказ кардам.
скидкаҳои калонрафта истодааст, скидкаҳои летнӣ. Нархи куртаҳо 797 рублӣ, яъне 800 рублӣ. ҳозир мекушом, нишон медиҳам. ҳозир духтаро настенка мекушод ва артикулаша менависам. духтаро агар ба касе писанд биёяд, харидорӣ мекунед. Рангҳои анамин горчичный цвет ва ранги розовый, серый, се намуд ранг мондааст, се цвет мондагӣ. Ман ба ҳамин зардкати розовиш маъқул шуд, барои ҳамин аз ҳаминҳо харидорӣ кардам. ин курта оверсайз духтаро. остинҳояш дароз, монанди туника. Анами хел карман дорад. ана остинош духтаро. размери 56-58. ана ин остинош калон. ана ин китфош бояд оверсайз, ами хел свободный бошад. хел духтарои азиз, 797 рубл бениҳоят арзон. зимистон ҳамина дидагӣ будам ман, 1500 рубл буд, 1600 буд. ва ҳозир скидка шудааст. метавонед харидорӣ кунед. духтарои азиз, субҳатон ба хайр бошад. ана ин гӯшта бинед дар дохили об 1 сутка қариб истод. ана михел оба ҳозир иваз мекунам. баъд бульёнаш михел бульёни тоза мешавад, хаф намекунад. инҷо равғанро об мекунам духтаро. равғани сливочный 3 пачка 1,5 кило ва банкаба мемонам. вақти пюре тайёр кардам ба ёки макарон ҷӯшонак ба намихел медозем 1 қошуқи, беҳад бомазза мешавад. камтарак намак илова мекунам. намихел духтарои азиз, имрӯз Малика детсад нарафт ва дар хона ҳамин тренажёра додам. гуфтам ки камтар машқ кунад. соли оянда насиб бошад, Малика аз 6 солагӣ мактаб меравад. Что ты рисуешь, Маликуша? Кругляшки? Да. Это треугольники. Треугольники? Да. беҳад осон ҳамин хел хамири слоёни тайёр кардӣ. агар вақти бисёр надошта бошам, ман ҳамин хел тез тайёр мекунам. доим дар яхдони ман ҳамин хел хамир ҳаст.
قدمت نیست نقشی قدمت